лаби дарёи Душанбинка назди мости Султони Кабир бениҳоят манзараи зебо, табиати форам, ҳавои тоза ё ин ки маҷмаи тандурустии Истиқлол, спорткомплекси Крокус Фитнес, территорияи 46 диагностика ва Султони Кабир. Ҳамаи ҳамин манзараҳо назди хонаи фурӯшии имрӯза монда мебошад. Се хонага бо таъмири зебову замонавӣ бо нархи бениҳоят хуб фавран фурӯхта мешавад. Суроғаи пурраи хонаро нишон медиҳем. хона дар назди мости Султони Кабир ҷойгир аст. Аз ин тараф маҷмаи тандурустии Истиқлол инҷо худи мост ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Се хонага кардагианд бо масоҳати умумии 99 метри квадратӣ дар 12-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст дӯстони азиз. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. бидед чӣ қадар манзараи зеборо аз тирезаи хона дида мешавад. нархи хона 1 миллиону 120 ҳазор сомонӣ. албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.